Азия плюс аз чӣ шумо метарсед? Салом дуруд ба кулли мардуми Тоҷикистон ва пурсзабонони аҳли дунё. Як хабари хеле муҳим аст ва суол аст ба Азия плюс аввалаш ки пас ба тоҷикистониё. Дирӯз Азия плюс як нашриёти ахбории оммавии тоҷикистонӣ як мақоларо дар саҳифаи худ гузоштанд. Оиди чӣ? Қурбони Собир, як актёри шинохтаи тоҷике ки дар Самарқанду Бухоро дар як филми наворӣ хулоса сабт мегирад, хулоса иштирок мекунад. Оиди Ҷомӣ ва Навоӣ як интервю метиҳад ба Азия плюс ва бибинед чӣ мегӯяд. Тоҷикони Самарқанду Бухоро бетарафанд ва аз ҳуввияти худ дарак намедиҳанд. Ва дар ҳақиқатан 100% дуруст аст, барое ки як чанд қадар пеш ман хеле зиёд бо тоҷикони Самарқанду Бухорову Узбекистон, алахусус бо тоҷикони Хӯросон, Афғонистон ва тоҷикистониё хеле зиёд ҳарф мезанем ва гуфта будам ки се гуна тоҷик аст. Масалан, хӯросониё, тоҷикони Афғонистон аз ҳуввияти худ, аз забони худ, аз фарҳанги худ хеле дифоъ мекунанд. Аз тоҷикистониё ҳам хеле кам дифоъ мекунанд, аммо тоҷикони Самарқанду Бухоро албатта ки ҳамашон не, лекин бисёриш ҳастанд ки ҳатто номи тоҷикро ба забон гирифтан шарм медоранд ё ки метарсанд. Ман намедонам ва дар саҳифаҳои иҷтимоӣ ки мо баҳс мекунем, ҳатто моро тоҷиконе ки мегӯянд ки Самарқанду Бухоро маркази тамаддуни тоҷикон аст, мегӯянд ки шумо фитнагаро ҳастед, шумо ихвогар ҳастед ва ғайра. Ин тоҷикони ҳамун Самарқанду Бухоро албатта ки ҳамаш не ҳастанд хеле одамо, фаҳмидед? Дар ҳоле ки ин қадар таҷовузкорӣ дар вақташ кардаги буданд бар зидди тоҷикони ҳамун Самарқанду Бухоро ва дигар заминҳо. Хоб ба ҳар ҳол бибинед, Азия плюс як мақоларо чоп кард. Он мақоларо ман дар саҳифаи худ албатта ки нашр кардам ва имрӯз бошад медонам ки нест аз ҳамон мақола, фаҳмидед? Ва суол меояд, чаро Азия плюс кур кард? Чаро? Ва оё ин хабарнигор нестанд онҳо? Оё инҳо аз ягон чиз метарсанд ё ки ягон гапи хабар дигар аст ки мо намедонем? Барое ки як ҳунарманди тоҷик хуб як фикри ақидаи худро баён кардааст. Чаро мо бояд хомӯш бошем ки ҳақиқатро мегӯянд? Ман намедонам шумо чаро аз чӣ шумо метарсед ё ки чӣ шумо мепӯшонед? Хоб ҳақиқат талх ҳам бошад, бояд ки қабул кунӣ. Тоҷикони Тоҷикистон, тоҷикони Афғонистон аз ҳимояи худ мекунанд, аз фарҳанги худ, аз забони худ, аз тамаддуни худ, аз замини худ. Ҳеҷ кас бояд хомӯш набошад. Чаро мо хомӯширо интихоб мекунем? Оё хомӯшӣ қобили қабул нест? Дигар хомӯш шудем, бовар кунед, ҳама чизо аз худ карданд. Ҳатто хӯрокҳои миллӣ, либосҳои миллӣ, заминҳо ҳамаша аз худ карданд. То кай мо хомӯш ҳастем дигар? Ҳатто Чакана имрӯз, ҳатто Қурутобам, ҳатто Исмоили Сомония ба номи Худованди Карим аз худ кардестанд. Хоб дигар чӣ хомӯшӣ аст? Ман намедонам. Ба ҳамин савол илтимос ҷавоб диҳед. Азия плюс, чаро шумо ҳамира ин мақолаи беҳтарина аз байн бурдед? Касе ки ира намедонад, дар фейсбуки ман ҳатман дуроед, и ҳаст Пурра Хонича оиди чӣ Қурбони Собир ҳарф мезананд, фаҳмидед? Зиндаву сарбаланд бошед. Азия плюса дар так не ки то ки ҷавоб диҳанд, илтимос. Оё ин ягон махфӣ ҳаст ин гуна мавзӯъҳо ё ки не? Ман намедонам. Зинда бошед.